ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Умедвор ҳастам, ки ҳама хубу тансиҳат ҳастед. Навори имрӯзаи мо дар масъалаи ҷойи кор пайдо шудааст, ки муҳоҷиронро ба кор мегиранд. Ин наворро дар охир мегузорам ва пурра дар борааш мефаҳмонам. Онҳое ки ҷойи кор мекобанд ва ё ин ки рафиқҳои шумо агар ҷойи кор мекобад, наворро тамошо карда ба онҳо тавсия бидиҳед. ҳатман дар бораи навор фикрҳои худро бинависед дар комментарияҳо, то ҷое ки метавонам ба шумо ҷавоб медиҳам. Ва дар масъалаи шарҳнома бастани Тоҷикистону Корея дар масъалаи муҳоҷират як-ду хабарҳо аст, ки бо шумо гап мезанам ва дигар хабарҳои хело муҳим аст, ки дар ин навор бо шумо суҳбат мекунем. Ва мисли ҳамеша пеш аз сар намудани мавзӯъҳоямон, ман ширкати даворо дороҳояшро ба шумо тавсия медиҳам. Бародарони ширкати даво ба шумо барои нафарҳое ки ришҳояшон тунук аст, ки риш надоранд, мӯи сарашон кал шуда истодааст, доруи миноксидилро ки аз амрико оварда мешавад ва навъи сифати аъло ҳаст, дараҷаи якум меистад, дар дунё тавсия медиҳам. Ва барои онҳое ки харобу лоғар ҳастанд, аз даҳонашон об меравад, хулоса кирм доранд, сенолро тавсия медиҳам, ки беҳтарин дору ҳаст барои резонидани кирму паразиту дигар микробҳои инсон. Хело ёрдами хуб мерасонад. Ва ҳамчунин бародарҳое ки ба ширкат занг зада мази френк пурсиданд, ин бачаҳо гуфтанд, ки як партияи навро аз Ҳиндустон овардем барои мази френк, барои мардҳо аст. Касе медонад, занг занед ва хайрдорӣ кунед. Мисли ҳамеша ба тамоми кунҷу канори Русия посёлка аст, чизе ки набошад, бачаҳо равон мекунанд. Ба рақамҳое ки мебинед занг занед ва заказ кунед. Чизи дигарро фаромӯш накунам, ки дӯстони азиз, онҳое ки магазин доранд, мағоза доранд, дар дигар областҳо ҳастанд ва мехоҳанд ки оптум аз ин бародарҳо дору бигиранд, ки инҳо якум даст ҳастанд, аз худи Египт, аз Туркия, аз Индия, аз Индонезия, аз ин ҷойҳо худашон мебиёранд, ба нархи арзон метавонанд шуморо доруҳоро бидиҳанд. Касе ки мехоҳад бо инҳо оптум кор кунад, занг занед, суҳбат кунед хатияшон. ҳангоми тафтиши мусофирон дар хатсайри Екатеринбург-Хуҷанд дар аэропорти Кольцовои шаҳри Екатеринбург аз як мусофири тоҷик 3 млн 275 000 рубл гирифтанд, ки ӯ мехост бо ҳамин маблағ декларатсия пур нокарда аз коридори сабз гузарад ва ӯро ҳамчун шубҳанок диданд. Кормандони аэропорт ӯро қапида тафтиш карданд ва аз бадани вай 3 млн 275 000 рубл ёфтанд, ки ин ғайриқонунӣ аст. дӯстони азиз, дар ин масъалаҳо ман қариб чандин видеоҳо кардам, бисёрҳо фаҳмондам, чандин бор фаҳмонидам, ки дар аэропортҳои Русия баровардани пул аз $10,000 зиёд мумкин нест. Фарҳамдад, ки он пулҳои шумо бо евро ҳаст, рубл ҳаст, чизе ки набошад, дар ҷамъ онро бо ҳамон рӯза курс ҳисоб мекунанд. Аз $10,000 зиёд бошад, шумо бояд бо коридори сурх гузаред ва декларатсия пур кунед. Барои ин маблағро гузаронидан, декларатсия пур кардан, шумо аввал бояд ба Нацбанк, яъне ки банки Россия муроҷиат кунед. Аз ин ҷо шуморо махсус справка метиҳанд, ҳуҷҷат метиҳанд ва баъд шумо бо ин пулҳо метавонед ки аз граница гузаред. ин маблағҳое ки бародари мо мехост гузаронад $52,000 мешавад. акнун мувофиқи қонунҳои Русия ба ин бародарамон делаи ҷиноӣ кушоданд ва ин бародарро 2 соли зиндон таҳдид мекунад ва ғайр аз ин гирифтани ҳамаи пулҳое ки бо ӯ буд, яъне ки мусодираи ҳамаи маблағҳое ки бо ӯ буд, ин $52,000-ашро мегиранд. Болои ин бо 2 соли дигар зери панҷара мешинад. Барои як беаҳамиятӣ чандин бор гуфтем, дӯстони азиз, ин маблағҳои калонро вақте ки бо худ мегиред, бо коридори сабз нагузаред. Ин якум ҳодиса нест, чандин бор шуд, ки дар Екатеринбург шуда буд, дар аэропорти минерални водни шудагӣ буд, дар чандин ҷойҳо, ман аэропортҳои Русия, ман чанд бор дар ин масъала видео кардам ва мехоҳам боз як бори дигар дуруст ба шумо бифаҳмонам. Дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки маблағҳои ба Тоҷикистон мебурдагиатонро, ки аз $10,000 зиёд аст, дар аэропорт нагиранд, шумо ҳатман бояд ба бонки марказии Русия муроҷиат намуда ҳуҷҷат мегиред ва ба ин ҳуҷҷат рафта дар аэропорт ба коридори сабз не ба коридори сурх мегузаред, ба гузаргоҳи сурх, ва дар он ҷо ҳатман декларатсия пур мекунед. Танҳо дар ҳамин сурат шумо пулҳои худро дуруст ва $20,000 аст, $30,000 аст, $40,000 аст, дуруст ба ватан бурда метавонед. Бо дигар роҳаш шуморо меқапанд ва аз дасти шумо пулҳоро мегиранд.
чанд сӯме ки бошад ва болои ин шуморо ба зери панҷара мекашанд, барое ки шумо ба таври қочоқ яъне ғайриқонунӣ пулҳои Русияро бароварда истодаед. Русия мувофиқи қонуни наве ки пешниҳод кардааст, муҳоҷирони Осиёи Марказӣ наметавонанд дар як моҳ аз 100 000 рубл зиёд ба ватани худ равон бикунанд. Гӯш кунед дӯстони азиз, масалан ман наметавонам дар як моҳ аз 100 000 рубл зиёд равон кунам. Агар шумо ҳар моҳ зиёд пул равон мекунед, агар аз 100 000 зиёд шавад, шуморо аллакай маҳдудият ҳаст ки шумо дигар наметавонед пулҳоро равон кунед. Ба ҳамин хотир метавонед ба ягон номи ягон каси дигар равон кунед. Инро ҳам дар хотир бигиред дӯстони азиз. Як навори дигарро имрӯз дар Instagram тамошо кардам. Дар шабакаҳои интернетӣ хело паҳн шудааст ва дар болояш баҳсу мунозираҳо рафта истодааст. Ин як наворе аст ки ҳоло ба шумо ҳам мемонам бубинед. Як ҷавони намедонам қирғиз аст ё ин ки узбек аст, дар назди майдончаи футбол аст, мехоҳад футбол бозӣ кунад ва як марди рус дар дасташ телефон ӯро ба навор гирифта истодаасту ва назди ӯ омада ба ӯ мегӯяд ки ту дар ин ҷо зиндагӣ намекунӣ, инҷо барои ин майдон, яъне барои онҳое аст ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд. Боз аз ин мепурсад ки ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ. Ман ҳамин видеоро дида хулоса кардам ки ба шумо як чизи дигарро бигӯям дӯстони азиз. Шояд бисёре аз тоҷикҳои мо бисёр шояд ҳамин мардро мегуфтанд ки рав аз паси кори худаш шав, вале ин худаш ки аст ки мепурсад ки ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, ин ҷо барои ту нест, и худак ки ту рав аз паси корат шав, гуфтанд дар кори ин хел нафарро. Ба ҳамин вобастагӣ дорад. Масалан бисёр бачаҳое ки бо оилаҳояшон зиндагӣ мекунанд, кӯдакони хурдсол доранд ва дар боғчаҳо ҳамун качелиҳою дар ҳамон ҷоҳо бо кӯдакашон бозӣ мекунанд, рафтаҳо ягон занҳои рус омада ҳамихеле гуфти русҳо претензия мекунад, ҳамихеле рав аз ин ҷо гӯед, тамом. метавонед умуман бо инҳо ҳатто гап назанед. Инҳо ҳақ надоранд. Шумо ҳам патент месупоред, шумо ҳам дар ин ҷо регистратсия карда пул метиҳед, шумо ҳам баробар ҳамино ҳақ доред ки дар ҳамон ҳойча ҳаст, намедонам качелӣ ҳаст, стадиони футболаш ҳаст, чизе ки набошад, бар баробар ди онҳо шумо ҳақ доред ва онҳо шаҳрванди оддиянд. Наворро дида камтак сарам вайрон шуд ки мепурсад ки ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, гӯё ягон пулис бошад. Ҳатто пулис ҳамин хел ҳақ надорад ки бе ягон ҳичӣ омада аз шумо пурсад ки дар куҷо зиндагӣ мекунӣ. гуфтанӣ ҳастам ки давай гӯед ҳаминҳоро, рав аз паси корат шав, тамом. бо ӯ умуман гап назанед бо ин хелҳо ва кори худро идома додан гед, гӯё ки дар хонаи худат бозӣ карда истодаӣ, ҳамун майдончаи назди хонаи худат аст. Чӣ бо фарзандат бозӣ карда истодаӣ, чӣ худат футбол бозӣ карда истодаӣ. умуман изо накашед, худро одами паст дар назди инҳо ҳисоб накунед, бо гардани баланд раҳо гардед ва ҳар чизе ки общественӣ ҳаст истифода бубаред. Аз шумо ҳам дар ин давлат налог месупоред. хоб дӯстони азиз, ҳамин тавр бошед ва ман фикр мекунам ки мардуми мо қариб 90% ҳамчунин ҳастанд. ман аз инчунин бачаҳо ки худро ҳимоя мекунанд фахр мекунам. Молодой человек, а вы в футбол собрались играть, да? В футбол собрались играть? А вы здесь проживаете или что? Вы здесь живете? В микрорайоне? Да. Дима, Где живете? мы пятером и все делаем. Где живете здесь? Не знаю. Это площадка для местных жителей. Ага. Поэтому давайте-ка шагом отсюда. Пойдем. ва чизи дигар дӯстони азиз ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки агар дар хотир дошта бошед, ман як бор як ҳамватанамонро ки бо ширкати яъне таксопарк дорад, ума такси ном дошт, хизматрасонии навро бо коргарони бо таҷриба тоҷик ҳастанд бо маблағи арзон барои ҳамватанҳои худамон пешниҳод карда истоданд. онҳое ки мошин доранд, ки такси мезананд, фарқ надорад мошин эҳтиёҷ бошанд, бо нархи арзон сиёҳ намудани шишаҳои мошин, фарқ надорад чӣ хеле мошине ки набошад, апклей кардан, яъне ки мошини сиёҳро сурх кардан, сафедро зард кардан, ё ки ягон полосаҳои таксӣ кашидан, бренди Яндекс такси, зашитни плёнка барои фарҳо. хулоса барои чӣ гуфта истодам ки ба нархи арзон мекунам барои ҳамватанҳои худамон. Касе ки мошин дорад метавонед ба суроғаҳое ки дар ин ҷо навистааст муроҷиат кунед, занг занед ва дар WhatsApp нависед, 24 соат ҷавоб метиҳанд. ва ҳамчунин таксиҳое ки ҳастанд бародарони худамон муроҷиат кунед. таксопарк шуморо ба агрегатори Яндексу, Сити Мобилу дигаро пайваст мекунад бо нархи арзон. ман инҳоро хуб мешиносам, беҳтарин бачаҳо ҳастанд, ҳатман муроҷиат кунед.
خب دوستان ازید چیزی که شما رو وعده نمودم که در آخر نوار میگویم اینم بستن شرطنامه‌های کره و تاجیکستان در مسئله مهاجرت بود. معاون وزیر تاجیکستان عظیم ابراهیم با یک نماینده اسامبله کره کیم تسونگ که با دیگر هم صحبت شده بودند در مسئله بستن شرطنامه مهاجرت با این تاجیکستان و کره صحبت رفت و این کیم تسونگ با عظیم ابراهیم معاون سروزیر تاجیکستان گفت که کره بنابر سبب پست شدن اقتصادش همین گونه شرطنامه‌های مهاجرت با دیگر کشورها رو بستنش رو منع کرده است، ولی با تاجیکستان ما چنین شرطنامه رو در روزهای نزدیک میبندیم و من از این چیز اگر که در حقیقت شرطنامه‌ها بسته شود من خیلی خرسند میشم. یعنی که شما فکر نکنید که این غلامی هست با دیگر جا رفتن ما با غلامی شما خرسندی نکنید. بسیاری‌ها در چنین کامنتاری‌ها می‌نویسند، ولی من یک چیز دیگر میگویم. از اون که مهاجری که زپرت ویز دارد و در تاجیکستان جایهای کاری کم است، او هر روز در خانه‌اش خون جگر خورده خوب است، رفته در کره سوم کار کرده به خانه‌اش روان میکند و کم کم آبادی ملت دولت ما هم میشود. از همینش من خرسند هستم و دعا کنیم که تیزتر این شرطنامه به امضا برسد. محیطی نو است، جایی نو است، شاید اگه بچه‌های ما در آنجا امکاناتی پولدار شدن، بیزنسمن شدن پیدا میکنند و جهانبینی بچه‌ها وسیع میشود. من از این چیزا خرسند هستم. مهاجرت یعنی که این غلامی نیست، مهاجرت این امکانیت است. بعضی‌ها در مهاجرت صاحب یک چیز میشوند. از همین خاطر دعا کنید تیزتر این شرطنامه‌ها به امضا برسند و برادران ما با کره رفته که از روسیه 10 برابر زیاد از پول کارکنیش رفته کار کرده با پدر مادر وطن با تاجیکستان پول روان کنند و ما هم آباد شویمون سرعت بگیرد. و نوار آخران این مسئله کار بود که در مسکو جای کار است، در مترو پلیژایفسکایا. تلفن هاشو در اینجا میمونم، زنگ زنید. در اینجا کاریش که ترکا است، قریب 30,000 کوادرات است و این جای کاری که من شما رو گفته استادم من اینها رو راستی گپ نمیشناسم. خودشون به من مراجعت کردن که جای کار است، ما میتونیم در اینجا قرقیزها ازبک‌ها رو بگیریم، ولی به خاطر که من در نوارهای پیشتر هم مراجعت کردم کسی جای کار دارد بنویسید گفتم، آنها نویسند. تشکر میگویم به این برادرها، ولی گفتنی هم که یکم بار قطعشون گپ زدم و آخرون بار من آنها رو نمیشناسم. خودتون بچهای با عقل هستید، رفته با آنها بینید، شرطنامه بندید و کار هم کاری با پاتنت بود است. نفرانی که در مسکو رجیستراسیون دارن و پاتنتشون پاتنتی مسکو هست، تنها همین ها رو به کار میگیرن. 500 kvadrat شکاتورکا را میکنند، объект را همین خیلی میسپرند و هر یک کوادراتش 220 روبل گفت همین خیلی بود. خلاصه خودتون زنگ زنید، همش رو انیق کنید. حالا نواری که از این объект هست میمونم تماشا کنید، ببینید و کسانی که جای کار ندارن اونها رو این نوار رو پیدا کنید، ببینن، رفته کار کنن، صاحب کار شوند و از همه اونهایی که جای کار دارن بار دیگر خواهش میکنم دوستان عزیز در کامنت‌ها جایهای کاری خود رو رقم‌هاتون رو بنویسید تا اینکه بچه‌ها با شما زنگ زده رفته کار بکنن در اون جایها. خب این همین объект штукатурка اینا подмаяка 1 سانتیمتر هم نیست، 0.8 максимум 1. این объект 30,000 квадрат. ما در این حوزه لسنیسه ها اینا دیوال راست بیتون لسنیسه هاش. خب بعد کاریدورو هم یوراش کتور کدام در کار نه بچه باشه مرحمت با. خب دوستان عزیز وقتی زیادی شما رو نمیگیرم، نوار امروزه ما با همین به آخر رسید. خداوند همه شما رو نگهبان باشد. حتما فکرهای شما رو در زیر نوار انتظار هستم، نویسید، سوالهای خود رو نویسید تا جایی که میتونم جواب میدهم و آنهایی که به من مخصوص گپ‌های خود رو دارند من اینستاگرام من در اینستاگرام نویسید جواب میدهیم. باقی خداوند نگهبانتان باشد.